ҳунарпешаи афғон Аббос Ализода, ки ӯро Брюслии афғон меноманд, маҷбур шуд ки зодгоҳашро тарк карда ба Англия кӯчида равад. Ализода дар ин бора дар мусоҳиба бо нашрияи Торонто Стар дар Канада иброз намудааст. ба гуфтаи ҳунарпеша, баъди ба сари қудрат омадани ҷунбиши Толибон дар Афғонистон, ӯ ҳам мисли дигар ҳунармандон, варзишгарон ва навозандагони афғон дар хатар қарор гирифт, зеро фаъолияти онҳо ғайриисломӣ маҳсуб мешавад. Ализода ҳамчун актёр ва намояндаи миллати хазарҳо зиёда аз 1 сол маҷбур шуд ки пинҳон шавад. ӯ ришк гузошт ки таваҷҷӯҳро ба худ ҷалб накунад ва барои маҳбубияташ боздошт нашавад, ҳарчанд ӯ дар мавриди ҷустуҷӯ қарор нагирифтааст. ба гуфтаи актёр, ӯ бо яке аз коргардонҳои Голливуд тамос гирифта, наздик буд ки дар соли 2020 нияти сафар ба Амрико кард, аммо бо омадани Толибон сафорати Амрико дар Кобул баста шуд. дар натиҷа Ализода аз ҷумлаи 32 варзишгари афғон буд ки моҳи декабри соли 2022 аз ҷониби як созмони ғайриҳукуматии Британия сарпарастӣ ва эвакуатсия карда шуд. ӯ иҷозатномаи истиқомат дар Британияи Кабир гирифтааст ва ҳоло дар Манчестер зиндагӣ мекунад. актёр мегӯяд ки ӯ ба зудӣ орзуи худро амалӣ хоҳад кард. ба гуфти худаш, ӯ дар тобистони соли 2023 дар филми Голливуд нияти нақш бозиданро дорад. Аббос Ализода, ки аз соли 2015 дар ин ҷода дар чанд филми синамоӣ ва таблиғотӣ дар кишварҳои Осиёи ҷанубӣ ва марказӣ бозӣ кардааст, гуфтааст ки вориди бозӣ дар филмҳои Голливуд шавад. ёдовар мешавем, ки Аббос Ализода дар соли 2014 пас аз нашри тасвирӣ аз ҷараёни варзиши рамзияш ба Брюслии Афғонистон шӯҳрат пайдо кард.